ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом алайкум дӯстони азиз, бародарон, ҳамватанони гиромӣ. Бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси маркази амалсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Дӯстони азиз, чӣ тавр ки пеш гуфта будем, пас аз ба итмом расидани моҳи шарифи Рамазон, пахшҳои мустақиме ки мо бо шумо мегузаронем оғоз менамоем ва пахши навбатии мустақими мо рӯзи панҷшанбе соати 20:00 яъне 8 бегоҳ баргузор мегардад. Барои ҳамин аз ҳаматон хоҳиш мекунам дар пахши мустақим фаъолона иштирок намоед ва дар чат саволҳои худатонро нависед, то ба саволотон ҷавоб гиред. Дӯстони азиз, имрӯз ба якчанд саволҳои тақрибан ба 5 саволе ки дар зери видеои охирон нависта будед ҷавоб хоҳам гуфт ва якчанд хабарро ба маълумоти шумо хоҳам расонд. дӯстони азиз, тақрибан як ҳафтаи охир беҳад бисёр бародарон занг заданд ва аз ман пурсон шуданд ки аз 1 апрели соли 2025 шахсоне ки вид доранд наметавонанд бо шиносномаи ронандагии тоҷикӣ дар ҳудуди Федератсияи Россия мошин ронандагӣ намоянд. Барои ҳамин дӯстони азиз, ба сайти Вазорати корҳои дохилӣ ва хабарҳое ки дар ин мавзӯъ чоп шуда буданд хонда дидам ва ба маълумоти шумо расониданӣ ҳастам ки соли 2023 тақрибан моҳи июл ба қонунгузории Федератсияи Россия оиди бехатарии роҳ тағйироти илова ворид карда шуда буд ва мувофиқи ин тағйироти илова ҳар як шаҳрвандони хориҷие ки соҳиби вид на жительство мебошанд, яъне дорои иҷозатномаи истиқомат дар ҳудуди Федератсияи Россия ва шаҳрвандони Федератсияи Россия ки дорои шаҳодатномаи ронандагии хориҷӣ мебошанд, ба онҳо иҷозат дода шуда буд ки аз 1 апрели соли 2024 то 31 марти соли 2025 шаҳодатномаи ронандагии хориҷии худашонро ба шаҳодатномаи ронандагии намунаи русӣ бе имтиҳон иваз намоянд. мувофиқи ин тағйироту иловаҳо ҳар як шаҳрванди хориҷие ки то 1 апрели соли 2024 соҳиби вид на жительство гашта бошад ва соҳиби шаҳодатномаи ронандаии хориҷӣ шуда бошад, аз 1 апрели соли 2025 бо шаҳодатномаи ронандагии хориҷӣ наметавонад дар ҳудуди Федератсияи Россия мошинро саворӣ намояд, яъне зери чамбарак шинад. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки то 1 апрели соли 2024 соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ шуда бошад, агар шуморо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ аз 1 апрели соли 25 агар манъ кунаду ва муайян намояд ки шумо соҳиби вид на жительство ҳастед, яъне соҳиби иҷозати истиқоматро дар ҳудуди Федератсияи Россия ба даст овардаед ё ки шаҳрванди Федератсияи Россия мебошед ва шаҳодатномаи ронандагии хориҷии худро иваз накардаед, шуморо ҷарима хоҳад кард. ҳар як шаҳрванди хориҷие ки соҳиби иҷозати истиқомат, яъне соҳиби вид на жительство мебошад ва ё ки шаҳрванди Федератсияи Россия ки соҳиби шиносномаи хориҷӣ мебошад, бояд пас аз гирифтани вид на жительство дар муддати 1 сол шаҳодатномаи ронандагиашро иваз намояд. ё он ки шаҳрванди Федератсияи Россия ки соҳиби шиносномаи ронандагии хориҷӣ гастааст, яъне праваи хориҷӣ дорад, пас аз он ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавад, бояд дар муддати 1 сол шиносномаи хориҷиашро иваз намояд. он шахсони хориҷӣ ё ки шаҳрвандони хориҷӣ ё ки шахсони бешаҳрвандӣ ва шахсоне ки соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия гаштаанд, баъд аз 1 апрели соли 2024 ба онҳо иҷозат дода шудааст ки дар муддати 1 сол шаҳодатномаи ронандагии худашонро иваз намоянд. боз як бор дига дӯстони такрор мекунам, шаҳрвандони хориҷӣ ки соҳиби вид на жительство ҳастеду то 1 апрели соли 24 ҳам вид на жительство гирифтаед ва ҳам шаҳодатномаи ронандагиро ба даст овардаед, аз 1 апрели соли 2025 агар шуморо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ қапанд, шуморо ҷарима мекунанд.
барои ҳамин дӯстони азиз шаҳодатномаи рондагитона иваз намоед. Он шахсоне ки баъд аз 1 апрели соли 2024 соҳиби вид на жительство гаштаед ё ки соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия гаштаед, шумо бояд дар муддати 1 сол шаҳодатномаи ронандагии худатонро иваз намоед. Дар ин муддат метавонед мошини худатонро ронандагӣ намоед. Ин буд як хабари кӯтоҳакак оиди права бо пага дар рӯзи панҷшанбе дар пахши мустақим камтар муфассалтар дар ин соҳа суҳбат хоҳем кард. Акнун дӯстони азиз ба 5 саволе ки ман ҷудо кардам ҷавоб мегӯем ва бо ҳамин барномаи имрӯзаро ба итмом мерасонем. дӯстони азиз боз як чиз дигарро қайд карда ҳастам. ҳар рӯзе ки мо пахши мустақимро мегузаронем ба он саволое ки шумо дар зери пахши мустақим дар комментарий менависед, пагоҳаш ман як видеои кӯтоҳ карда тақрибан мисли ки дар моҳи шарифи рамазон кор мекардем, тақрибан ба 5-10-12 саволҳо ҷавоб дода видеои кӯтоҳакак карда дар канали худ ҷой медиҳам. Мегузарем ба саволу ҷавоб. Тамошобин бо ники Соник. Дӯстони азиз, чанд бор гуфтам кӯшиш кунед ҳамихе Соник ё ки ман ҳаяташ ферма колхоз нависаст, ҳамихе номотона нанависетон. Хай ягон номи тоҷикӣ нависетон ё ки ягон номи урусӣ нависетон. Вақте шумо Сонику ферма колхоз менависед, аз ина дидам вай нависед хубтар аст. Вай Соник чию ферма колхоз ҳеҷ намефаҳмам. ҳамин хубтараш вай нависед. Бо вайаш калимаи туркӣ аст да, калимаи муғулӣ аст, калимаи карлуко аст да. Бо вай кам дар забони тоҷикӣ ҷой дода шудааст, истифода мебарад, бо мо мефаҳмем. А вақти Сонику ферма колхоз менависед, ҳеҷ намефаҳмем. Барои ҳамин як тамошо бо ники Соник 44 дар дуни қавс вай мепурсад: ассалому алайкум ака, мефармудед ки ВНЖ дар кадом ҳолат бекор карда мешавад? Нигоҳ кунед, вақти шумо соҳиби вид на жительство мегардед, шумо бояд ҳар 1 сол пас аз гирифтани вид на жительство уведомление кунед. Дар ҳолате ки агар шумо 2 сол уведомление накунед ё ки 2 сол сари вақт уведомление накунед, вид на жительство шумо бекор карда мешавад. Дуюмаш, дар ҳолате ки шумо дар 1 сол ё ки дар 3 сол дар ҳудуди Федератсияи Россия 2 ва зиёда ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир намоед, нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда мешавад ва вид на жительствои шумо бекор карда мешавад. Сеюм, дар ҳолате ки агар ба шумо вид на жительство дода шавад ва пас аз додани ба шумо вид на жительство шӯъбаи расати кор бо муҳоҷират, мақомоте ки ба шумо вид на жительство додааст, муайян намояд ки дар вақти додани, яъне дар вақти гирифтани вид на жительство шумо нисбати худатон ягон маълумоти дурӯғ пешниҳод кардаед ё ки ягон ҳуҷҷати қалбакӣ пешниҳод кардаед, ин асос мегардад ки вид на жительство шуморо бекор кунанд. Ва чорум, дар ҳолате ки агар шумо дар ҳудуди Федератсияи Россия ягон ҷинояти вазнин ё ки махсусан вазнин содир кунед, тақрибан 20 моддаи кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия ба ин категория ворид мешавад. Агар яке аз ин ҷиноятиҳо содир кунед ва нисбати шумо қарори суд, яъне қарори айбдоркунанда бароварда шавад, метавонанд вид на жительство шуморо аннулировать кунанд. Барои ҳамин дӯстони азиз, вақти вид на жительстворо гирифтед, кӯшиш кунед ки қонунгузории Федератсияи Россияро пурра риоя намоед. Ва саволи навбатӣ ки аз тарафи тамошобин бо ники ферма колхоз дар дуруни нохунак вай мепурсад: ман 1 сол беҳуҷҷат дар Москва ҳастам, фамилиям дар Чорни ҳаст, чӣ маслиҳат медиҳед ба ман? Нигоҳ кунед, вақти шумо Чорни мегӯед, агар шумо реестри шахсони назаррасшавандаро дар назар дошта бошед, ман ба шумо тавсия медиҳам ки кӯшиш кунед ки то 30 апрели соли 2025 ному насабатонро аз реестр бароред. Агар ному насабатонро то 30 апрели соли 2025 аз реестри шахсони назаррасшавандагон набароред, нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда мешавад. Саволи навбатӣ аз тарафи Мирзошукур Маҳмадов нависта шудааст ва
Мирзошукур мепурсад, вақте ки запрета кушода кунам бо пул вақте Россия равам дар аэропорт проблема намешавад да паспорт. вақте ки шумо новобаста чӣ хел запретатонро мекушоед, вақти омадан ба ягон проблема намешавад. ҳамин ки запретатонро кушодед, яъне гӯем ки он маҳдудияте ки нисбати шумо аз тарафи мақомоти дахдори Федератсияи Россия қабул шуда буд, он гӯем ки бартараф карда мешавад ва шумо бемалол метавонед ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. тамошобин бо ники Насим Питерский мепурсад: фаҳмонед, барои гузаштани сарҳад мегӯянд, агар дар мигратсиони карта омадем, аз рӯи мигратсиони тамом нашуда ё аз рӯи регистратсия равем. дӯстони азиз, нигоҳ кунед, вақти шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавед, ба шумо мигратсиони карта дода мешавад. дар мигратсиони карта дар бисёр ҳолатҳо ба шумо 90 рӯз дар мигратсиони карта нависта мешавад, яъне аз рӯзи воридшавӣ то баромадатон 90 рӯз дар он мигратсиони карта ба шумо вақт дода мешавад. ҳастанд бародароне ки занг мезананд ва мегӯянд ки дар мигратсиони картаи онҳо 1 моҳа ёки 2 моҳа срок доданд. онҳо худи мигратсиони карта муҳлат надорад. вақти шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудед, регистратсия мекунед, регистратсияи 3 моҳа, ва вақти шумо патент мекунед бо регистратсиятонро дароз мекунед, муҳлати мигратсиони карта автоматикӣ баъд баробари муҳлати регистратсиятон дароз мешавад. ёки одамҳо ҳастанд ки мебиёнд ба ҳудуди Федератсияи Россия медароянд, мигратсиони карта доранд, ёки ҳамон хеш табори наздик доранд, ёки патентро мисол 1 сола пулашро месупоранд, якбора 1 сола регистратсия мекунанд. муҳлати мигратсиони карта баъд баробари муҳлати регистратсия автоматикӣ дароз мешавад. худи мигратсиони карта муҳлат надорад. боз як бор такрор мекунам, то ҳамон муҳлате ки регистратсиятон дароз мешавад, муҳлати мигратсиони картаам автоматикӣ ба ҳамин муҳлат дароз карда мешавад. ва саволи навбатӣ ва аз он ҷумла охирон, Илом Алимова мепурсад: ако писари ман патент надошта будак, штраф кардам, 5000 рубл выдворение кардам, лекин супордагӣ аст. худам гражданство дорам, ягон илоҷаш ҳаст? агар фарзанди шумо бо қарори суд ёки бо қарори сардори гӯем ки шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ягон минтақаи Федератсияи Россия аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ шуда бошад, выдворение шуда бошад, шумо 10 рӯз вақт доред ки аз болои чунин қарор шикоят намоед. агар дар муддати 10 рӯз шикоят накунед, чунин қарор уже мавриди амал қарор мегирад, яъне қувваи қонунӣ мегирад ва фарзанди шумо бояд ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кунад. лекин агар ин муҳлати 10 рӯзаам шумо гузаронда бошед, шумо метавонед шикояти кассатсионӣ аз болои чунин қарор нависед. шумо ки шаҳрванди Федератсияи Россия ҳастед, ҳатман аз болои чунин қарор шикоят нависед. имконияти бекор кардани чунин қарор вуҷуд дорад, чунки қонунгузории Федератсияи Россия, санадҳои суди олӣ, санадҳои суди конститутсионии Федератсияи Россия иҷозат медиҳад барои шаҳрвандони хориҷӣ ки агар ягон хеш табори наздикаш шаҳрванди Федератсияи Россия бошад ва доим дар ҳудуди Федератсияи Россия истиқомат намояд, чунин қарорҳо оиди ихроҷ шудан ёки қарор оиди манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия бекор карда шавад. дӯстони азиз, ин 5 саволе ки буд ман ҷудо кардам ва ба он саволҳо ҷавоб гуфтам ва акнун бо шумо мо дар пахши мустақим вомехӯрем ва ба саволҳои шумо дар пахши мустақим ҷавоб мегирем. ва дар охири барнома гуфтанӣ ҳастам, дӯстони азиз, корхонаи мо гӯем ки маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон ном дорад. ба забони русӣ гӯем координационный центр защиты и адаптации мигрантов. дӯстони азиз, канали мо дар YouTube корхонаи мо канал дорад ва канали мо ҳам координационный центр защиты и адаптации мигрантов ном дорад. ин канал аз тарафи роҳбари корхонаи мо Тохирҷон Ҳошимович Холов пеш бурда истодааст ва дар ин канал бисёртар мо видеоҳои нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар гӯем ки оператсияи махсуси ҳарбӣ, яъне дар СВО иштирок карда истоданд, Тоирҷон дар он ҷо ин видеоро чоп мекунад. Тоирҷонози худашон дар Донецк ҳастанд, дар минтақаи СВО назди шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар он ҷо дар гӯем ки батальони ба номи Тоирҷон Ҳошимов хизмат карда истоданд, сафари хизматӣ карданд, видео карда дар ин каналҳо партофта истоданд ва аз ҳаматон хоҳиш мекунам
ба канали Координационный центр защиты адаптация мигрантов ки дар YouTube мебошад, ҳаматон обуна шаведтон. Дӯстони азиз, барои чӣ мегӯям ки обуна шаведтон? Шумо худатон хуб медонедтон ки ҳозир кормандони милиса вақти шуморо меқапанд, дар вақти санҷидани ҳуҷҷатҳо шуъба мебаранд, шуъбаи пулис, ё ки дар вақти гузаштани сарҳад телефонотонро месанҷанд, мебинанд, YouTube медароянд, мебинанд ки шумо кадом видеоя нигоҳ мекунедтон ва ба кадом канал обуна шудаед. Барои ҳамин вақте шумо бинанд ки кормандони ФСБ ё ки раёсати сарҳади Федератсияи Россия ё ки кормандони милиса бинанд ки шумо ба канали Координационный центр обуна ҳастед ва бисёртар гӯем ки видеои СВОе ки дар он ҷо армияи Россияро ташвиқот медиҳанд, онҳо боварии комил пайдо мекунанд ки шумо амалҳои Федератсияи Россияро ва хусусан дар СВОро дастгирӣ менамоед ва барои ҳамин ба шумо гӯем ки муносибати хуб мекунанд. Агар бинанд ки шумо бисёртар дар YouTube ба ҳар як каналҳои фисқу фасоду каналҳои гӯем ки аз маърака берун медороедтон тамошо мекунедтон ва дар ин ҳолат ба шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шуданро манъ мекунанд. Барои ҳамин ба чунин каналҳои обуна шаведтон ки гӯем ки сиёсати пешгирифтаи ҳукумати Федератсияи Россияро ташвиқ медиҳанд ва аз он ҷумла ба канали Координационный центр защиты адаптатсияи мигрантов. Дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба канали Координационный центр защиты адаптатсияи мигрантов дар YouTube обуна шавед ва аз он ҷумла ба канали манам обуна шавед. Дӯстони азиз, бо ҳамин барномаи имрӯзаро ба этмом мерасем. То боздид дар пахши мустақим рӯзи панҷшанбе.